бо сафари президенти Узбекистон ба Тоҷикистон ва пешрафт дар рафъи мухолифатҳои Тошканд дар мавриди бунёди нерӯгоҳи барқиёбии Роғун зоҳиран шумораи сармоягузорони ин тарҳи муҳим ҳам афзоиш меёбад. Ахиран дар шабакаҳои иҷтимоӣ хабарҳо дар бораи то $0.5 миллиард амрикоӣ харидорӣ шудани евробондҳо аз сӯи яке аз бонкҳои маъруфи хориҷӣ ба чархиш даромад. Абдулло Ашуров шориҳи мо ва донандаи хуби ин мавзӯъ дар студия бо ман аст. Абдулло, салом. Ва то куҷо ин ҳарфҳо ҳақиқат доранд? дар бархе аз шабакаҳои иҷтимоӣ хабаре пайдо шуд ки бонки амрикоӣ Мери Линч ба $500 миллион евробондҳои Тоҷикистонро харидорӣ кардааст ва ин маблағ барои сохтмони нерӯгоҳи Роғун сарф мешавад. Аммо то ҳанӯз вазорати молия ки аз номи давлати Тоҷикистон салоҳияти нашри коғазҳои қиматнокро дорад тасдиқ накардааст. Вале бояд гуфт ки масъулони ин вазорат гуфта буданд ки кишвар ният дорад боз $500 миллион евробондҳояшро ба фурӯш барорад. Евробонд як навъ коғазҳои қиматноки давлатӣ ҳастанд ки харидорони он пас аз як муддат пул ва баҳраи онро бозпас мегиранд. Абдулла, агар ин хабар тасдиқи худро ёбад, пас ин бори дуввум аст ки Тоҷикистон евробондҳои худро ба фурӯш мебарорад, дуруст аст? бале шаҳло, моҳи сентябри соли гузашта ҳам Тоҷикистон бо фурӯши евробондҳо $500 миллион ба муддати 10 сол ба даст овард ки баҳраи солонааш беш аз 7% аст. Мақомот гуфтанд ки ин пул барои сохтмони нерӯгоҳи Роғун харҷ хоҳад шуд ва моҳи феврал имсол вазорати молия ҳам эълон кард ки токунун $65 миллион онро дар бунёди Роғун аллакай сарф карданд. фурӯши евробондҳои Тоҷикистон ба сарварии Ҷамолиддин Нуралиев, муовини аввали раиси Бонки Миллӣ ва домоди раисҷумҳур соли гузашта сурат гирифт ва як муваффақияти ӯ дар солҳои ахир тавсиф мешавад. Аммо Абдулло, оё Тоҷикистон қудрати сари вақт бозгардонидани ин маблағҳо бо фоизҳояшро дорад ё хайр? воқеан бархе аз созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Бонки Осиёи рушд ҳам ин ҳушдорро гуфта буданд ки пардохти ин қарзҳо барои Тоҷикистон душвор хоҳад шуд ва онҳо аз оқибати пардохти ин маблағҳо бо дарсадҳои гарон нигарон ҳастанд. Чун айни замон Тоҷикистон аз кишварҳои хориҷӣ беш аз $2 миллиард $800 миллион қарздор аст. барои пардохти қарзҳо ва фоизҳои он дар кишвар дар буҷети соли 2018 1 миллиард сомонӣ ҷудо шудааст. Тоҷикистон имсол барои пардохти танҳо фоизи евробондҳо андоз аз истифодабарандагони роҳро ки бояд имсол бекор мешуд боқӣ гузошт, чун ба гуфтаи масъулон фоидаи аз ин андоз ба даст меомада барои пардохти баҳраи евробондҳо харҷ хоҳад шуд. Ташаккур Абдулло барои фаҳмондани ин мавзӯъ.